хизматрасонии компания Parvoz Avia як билети самолет, такси, поезд ба нархҳои арзонтарин ва дастрас гузаштани хатти сарҳад Москва ва Санкт-Петербург ба граница Қазоқистон ба тариқи самолет дар муддати 20 то 24 соат. Сеюм инчунин проверкаи документҳо ҳам ҳаст. Ва гуфта намонад ки барои 100 нафаре ки аз номи канали SM Шарипов дилхоҳ хизматрасонии моро истифода мебарад, барои 4 нафар аз замин байни 100 нафар ҷудо карда билети бепул метиҳем ё ин ки ба билет муҳтоҷ набоша агар суми билета метиҳем. Муроҷиат кем бародаро 100% кафолата хидм метиҳем ва инчунин акаи Муҳаммад Шарипов. уровни унабдам и уровниша дар кадом строительни бригада гум кардагиай ты як ты ғайрати қатӣ ма гап зан надорӣ. Асе ки дашном махурат мекунад. Мезанам ма мегӯшо ки бародаро накунед. Киси апат кардид. Ени на ин нарқати гап занин апатуна бигира бугоя беномусо. Эдак беномусун бол. И дашном нест? Пеша намехе даст. Бекаша мепартом. Гирифтем хай кунитинем қадар дамай. Мумкин ба кунут биҷиқиша да мебигира. Ишто? Идита бн баъдан бо презервативот на тоза кинену да пешониётон бишакин. Иди нах мо брено ламитари то накинем бигардем. Намитара да куни ту мезанам озима. Мо хоҳари кираметонам хоҳари ту да куҷо аёли 5 сутуни исломи субеста. Яъне ки 5 сутуни ислома хоҳарира чӣ дар назар дора гуфтанда? Ба ҳамин кор баробар кардестай ва 5 сутуни ислома усу мондестай. Мо хоҳари кираметонам хоҳари ту да куҷо аёли 5 сутуни исломи субеста. Дар куҷо туғурӣ мегира? Стуми азната ту мара номбар кард. Дар куҷо туғурӣ мегира бародаро? Шумо просто мара бигин. Ту мара бугу пеш биёмад ва биёмад пеш қайта гап занам. охи ай пеш мегӯ та шумо заиб бад кардагиен дар ҷони дагиен фақат ҳами гапзанитон да ай пеш биё ай пеш биё ай пеш биё мегӯя та тра ай пеш миро охи ва ин нами даҷҷол балавони қасам ба Аллоҳ мидриса мега ки ба Аллоҳ қасам ки муханасай ба номи худо мегӯм қасам мехӯрам ва кунтиай и дар куҷо туғурӣ мегира ба номи худо ё аз Аллоҳ наметарсан мети хоҳарта номбараш мекунам вақте ки мега ки 5 сутуни ислома номбар ка мега хоҳарта биёр бите номбараш мекунам ва ҳамчун барои шумо тавсия метам ҳаҷ сентра ки шумо метавонед бе ягон ташвиш ба боварии 100% ба хонаи худо сафар кунед ки нархҳо хеле ҳам дастрас ҳаст. барнома бо тамоми экскурсияҳо ва меҳмонхонаҳои замонавӣ ва аз ҳама муҳим шуморо то охири барнома роҳбаладони тоҷикзабон ҳамроҳӣ мекунанд. маълумоти бештарро метавонед аз рақамҳои дар экран буда занг зада бифаҳмед. сниматка ҳастем ана имрӯз видео мешава абзор барои сук пу қариб образда гузаштем озе и образи биников ҳамада салому алайкум хуш омадем ба канали SM Шарипов бо шумо ҳастам ман автори канал Муҳаммад Шарипов дар бораи муомаи лангулию рамзияу дигараш албатта шумо медонед чӣ хеле ки медонед ин кор тамом нестай шумо зиқ нашин масалан дар пеш шуморо интизоранд бисёр чизои ҷолиб лекин имрӯз дар ҳамин темаи номақсад камтар аз дигар тарафаш яъне ки аз кадом тарафаш яъне ки имрӯз абзор мешава абзор як чанд ҳолат лангулие ки қатима ғайрат намекуна барои гап зана ва ира он хеле нишон метаҳад как будто ки ман дар уровни уна будам и уровниша дар кадом строительни бригада гум кардагиай уровни кофта гаштай лекин и гапшати чӣ тасдиқ мекуна ки ин мирғиша нишон метаҳад оне ки қати обычни шогирдои ма қати мухлисои ма меброя гап мезана ва ты қати шогирд меброя гап мезани шогирди устод уровни ты будай устод худаш уровни ты набудай конечно ма
уровнит нестам. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки ту як ту ғайрати қатима гап зан надорӣ. Шумо да чиво тварен ки агар шуморо зуртон ба одам бираса, ким чӣ коро мекунем? Ek siyafat kadi teatar. Megum benomus rangi namu yaznat yoxi. ва ман дидестам ки шумо чӣ коро кардестем, кадом линияи номардиқати кор кардестем. ёра ман ҳамаша медонам. Яъне ки ҳозир мо абзор мекунем як чанд моментиро ки бо Идрис рух додагиай, дар ин бора ман як чанд гуфтаниҳои хидмат дорам. Пеш аз инро тамошо кардан албатта ки бародаро шумо метавонем ба ширкати Шифо ҳиҷома муроҷиат кунен. Ҳиҷомаи мардона, ҳиҷомаи занона, массаж, фитабочка ва ҳамчунин шумо метавонен ки дастрас кунен дороҳои гиёҳӣ аз уҷа ва на танҳо. Ва дар бораи ҳиҷомаи бепул, ҳиҷомаи бепул то моҳи шарифи Рамазон давом мекунад. Ва баъзе одамон мегӯянд ки бепул ҳаст нест ва яъне ки ҳамин условия бепулиш чӣ хеле. Процесси худи ҳамун ҳиҷома кардан, обычно пулакия, ҳамун процесс бепулай. Дар унҷа шумо мисол ягон маз мехарен барои хитона массаж карданда ё ки намехарен. Чӣ хеле шумо хитонда комфорт най, аз шумо вобастагӣ мекунад мисол барои массаж кардан. Агар бигӯед тра қоқ массаж кунад, хеле ихтиёр дахта. Ҳиҷома да мақсад банкара мехари, но ҳамун процесса ай ту сум намегиранд. ира фаромӯш накунед ва ҳамиам то моҳи шарифи Рамазона гуфтагиян ин бародаро. Далчи намедонам чӣ мешава. Мақсад ҳаракат кунед, шояд сай даст натин. Так, яъне ки ман навушник мондагим, ман айҷа тамошо мекунам, гӯш мекунам ва шумо дар экран ба овози нормалӣ мебинед. Туми язнат тумара номбар кад та ис напар ус напар биё дар як ҷо кунтабумон қарор бишин. Агар ту мусалмон мебуди анами аввале ки саволе ки ман додам ту бояд мара аз ана иҷа гап мезади, фаҳмидеста? Беномус, даюз. Яъне ки савол доди аншаки 5 сутуни ислома номбарка ва як соат хича даронда титпит кардеста ки ту бояд мара ин савола аз аввал медодӣ. Ту номбарка тра гуфтан. Ту намедонӣ. ва дигар ҳолаташ ки дар ҳама видеоҳошон мо дашном намегинем и хелу хел. Касе ки дашном мағфурат мекунад. Мезанам ман мегӯшо ки бародаро накунед. Ek siyafat kadi. Yeni na in narqati gap zanina patun abgira bugoya benomuso. Edak benomus number. И дашном нест? Матра занг задам. Ту зангиш задаӣ? Чӣ ба ту зуруд ба ино мерасад, тарафи ино гап мезанӣ, хеле чишмото хоб блуқ мекунӣ гап мезанӣ? Ино уровнитан? Конечно, хиёл мекунӣ ҳамиё умра, не ки ина ҳамиё да куни ту чӯ мезанад. Ҳозир ма усу бестам. Конечно, ту вақте ки қатъи ё гап мезанӣ, ту ёра дида уже погиза тар мекунӣ ки ҳозир ма қатъи ҳастем. Шарипов гап занам чикор мекунад? Раски ёш хеле мекунад. Ранги наму язнат ёхи. Ранги нам язнат мегӯ кира дар назар дорӣ? Тами гап да гуфтан кира дар назар дорӣ? Чӣ ба ном намегирӣ? Барое ки меринӣ. Биени на ин нарқати гап занина патун абгира бугоя беномусо. Апай кира ту мегирифтаӣ мегӯидаӣ? Апай кира ту мегирифтаӣ мегӯидаӣ ки биен гап занен мегӯӣ? Ма дар Великобританиям, Англиядаем. Бихебиё ма қайта гап мезанам. Агар бугӯӣ ки бихезем биен, ма тра задагӣ несту ма пешти миём. Ту худит ки ма бояд пешти бирам? Ту гунаҳгорӣ, ту да гапат бояд ҷавоб бигӯӣ ва ту да дар корае ки ма хаб кунам. Хебиё ҳолон ки и гапи ай пеш гап задан нест. Транги кунворӣ баромадӣ, ислома пас задӣ. Гӯш кардем бародари азиз. گوش کردم عاقل به عقل ва хести мара тӯҳмат кардӣ ки ма пишти яҳуда гирифтам, гап табуро мардакша ҷавоб бите. Ва аги ин кори ҳастае ки ба гап ҳал мешавад. Ту говӣ бояд калаҷанг кунӣ. Ва ҳатто агар ҳам калаҷангшам боша, ма қайти гап мезанам. Хе биё Великобритания, хез Англия биё, ма қайти гап мезанам. Ма тра даст ҳодагӣ нестам ки ма бихезам Москва пешти бирам. Какой смысл? Ту да иҷа путат кардагӣ, ма не. ва бардора чӣ хеле ки мебинен, ма дар иҷа фақат абзор мекунам, гап мезанам. И звонокҳое ки дар иҷа ҳозир шумо ман порча мемонам дар бораш гап мезанам, ино дарозан. Целиком шумо метавонед дар канали худи ҳами бародари қатъии қанчиқ гап задагия бидорен тамошо кунед, яке дар канали Идрис Қаюмов. Ман ссилкаро мемонам дар подсказка ва дар таги видео дар якум комментария маҳкамай. Бидорен целиком бинеша мақсад бе абзори ма. Касе ки абзори ма интерес най, шумо метавонед просто абзорро тамошо кунед. Патун абгира бугоя беномусо. Даже мекшад ты қатинем пацан гап задан да ғайрат надорӣ. Богӯй ки ман вомехӯрам, ман қатӣ разговора дига мекунам, гап неста. Ту ҳозир мара гуфт, ту ман охи нигах бадбахт. Биёй на як гапи нормални гап мезанем бародаро, шумо қатӣ ҳам яъне ки худи зирител қатӣ. Ҳами чӣ гапи гап мезанан, рамзияшам вомехӯрем, ишам вомехӯрем. Хайна ма да дурим пеши мо омада наметонен. Ба хотири дурим не, ба хотире ки ғайрат надорен. Ма да ин немиҷа шуморо ай пеша намехе даст
Мекашам мепартом. Ишам гайрат надорем пешима. Хай инем бародара гуфтес, инем шогирда шумо даже гуфтесен ки пештон биям. Вопрос. Инем одама пешт файрод мекни. Чикор мекни? Мегу ай пеш био гап занем. Охи гап задан нигоҳ кун мара. Процесси гап задан ба телефон ҳамешава гап зада. Ай пешт бояд барои чӣ гап зани? Ба тарафи зуроварӣ нишон метӣ. Ба чӣ? Допустим, хорошо. Гирифтем хай кунитинем қадар дамай. Ким кадом муханасовори? Мумкин ба кунут биҷиқиша дами бигира. И что? Ты победитель шуди. Ё ин ки дар назар дорӣ ки ты агар дар болои бишини ба кунут и хаб мекуна дига. Барои хаб кардан магар ин ки ты бикуши ягон одама. Мекуши ба одама. Як калай пушта корфармон и ранги куруги ты нест ки идита бикушен баъдан бо презервативотно тоза кинену дар пешониётон бишакин. Шумо ину хеле кун. بعد نمیخوای گپ میزنی میگویی که میلیونری میگویی تمام برا پد گم شو یک صبونی درودری را بگی سرت خوب خشرو بشو یک چطور ай гап ба гап ая гапзанӣ ба гапзанӣ ай эфир ба эфир ай видео ба видео фақат барои собуни дури биги сарта бушу пат и қадар ошиқи ҳами собуни шуди бара биги бушу охи и чӣ намуд гапзане и чӣ намуд марда гапзане гап задестиян абаснават кардестиян и мега ки ман тара савол додестам панстуни ислома номбар ки и мегарда мега ки ты бара сарта бушу чего шумо кунен вообще ягон зараи мардаки дар шумо неста як гапира мегӯен ки гап дар уҷа дахолат надора вообще шуморо як гапи дигара мегӯянд шумо як гапи чӣ дига гап мезанед рустам хез дар боратон видео кард гуфта инша ки вай клитер фуча клитери апайтера нафучида ку охи какая тебе разница ты бихе дар бораи видеош гап за ман хестим видео кардам мега та никс бед реклама мекунӣ иди нах ты дар бораи видео гап за тео блядь ин ай шогирди ман як намефаҳмидеги дига богашта гуфтеста иша ки сума ба фикрам парто иҷа овози ӯ неста барое ки вақти записи мекунад аднастарони мешан леки дар канали худаш бидуроен масад дар уҷа записора пурра мепартоян овози и тарафам ӯ тарафам через камераи наблюдение запис кардагиян масад и ам ошибкаш дар ҳамин ҷае ки бо гапира ов метад чуни одама гапша ов намет вақти ӯ мега барои собуни дури биги сарта бушу бояд и гапи даҳвоздух беста юса бояд аюси нагӯша ки о сумаро ки ман мерам мегирам بپرتو چی بانه پرتو 200 روبل 300 روبل نداشتم پرتو چی بانه پرتو چی بانه ки худаш яй бояд сум дора яй пули мурдои муҳоҷир хурда гашта калаштам بگو قسم به الله بگو قطع قسم به الله نخه برای اون خاطری که تو قسم شرمنده کردگی با خدا قسم گفتی خدمت میکشم با خدا میرم خدمت میکشم من در این باره یک کاراتکی ویدیو کردم که چه خیلی اسلام پس میزنن آدما فکر میکنن که این چی خای با هم گپ گفتک برای خچا بکشه گفتنی ما گفتنی نیستم که خچا بکشه لیکن کاری را که تو کردنی نیستی برای چی خاطر میگوی با خدا میرم خدمت میکشم تمی کار کردنی نیستی мега бар курдилон пан маде хеш маёзор зеро ки абуҷал мусалмон шудани нест яъне ки ҳам корое ки рафтеса бардор оз дар байни блогеро и ягон хел блогеро байни тоҷиков пас задан дигар неста мақсад аймо даф кардан инем хел одамо шайтона ба мисли лангулиу дигар машиникоиш ки суме ки халқ дастгирӣ мекунад ба як мардуми дига ӯра гирифта мехрам ба ҷои кӯмак кардан бо минат мекунанд ки мо халқа дастгирӣ кардастем мо муҳоҷира нигоҳ кардастем спонсорҳои ҳама ино бародори шумоем ва шумо метавонед ки кӯмак кунед ки ё аз байн бираванд чунки ё давераи шуморо масхара кардастанд дина масхара кардастанд аллоҳа масхара кардастанд ва ҳамаира ба чизи худшон истифода бурдастанд ба фоидаи худшон нахо одам бихеза бига ки ба аллоҳ қасам ман хидмат мекушам барои хича ҳифз кардан барои хича сафед кардани гапа бигаву то ҳозира зинда бигардай ин масхарае ба қасаму ба аллоҳу ба ҳамаи чӣ ба худо хидмат мекушам мега гаштаестай ту девонаи برای چی میگویی؟ برای اون خاطری که تو از الله نمیترسی. برای اون خاطری که دین الله در نزد تو یگان ذره قدر نداره. بچه ما دعوا از هیچی نکردم تو دعوا داری مطرم میسون تو دعوا از هیچی نکرده؟ تو دعوا کردی. تو دعوا کردی که ما پشتی یهودا گرفتگیم یهودا мотивация додагیم motivation хренов برو доказать که و мардакша نمیتونی доказать کرده برو بخشش پرس یگان جای چیش نیسته любой ошибка мара ки биёван халқ бага аката да инҷа ошибка кардагӣ ё ки додар да инҷа ошибка кардагӣ ман мебурам бахшиш мепурсам мардонагиро нишон метаҳад фаҳмидӣ но шумо зараи мардонагӣ надоред ҷура матра гуфтам мулоим матра мад нагуфтам ман мулоим масуд ту муло нагуфтае лекин ниқоби муло дар рӯтон пӯшондагиенд ба хотире ки халқ шуморо ҳурмат кунад ба хотире ки халқ шуморо бовар кунад
ба салом алейкум ва раҳматуллоҳи саркарда дар байни видеотон дуо дода то мара ҳатто видео кардана мегӯи ма тра мехесам дуо ме ты худат кӣ ты як сура намедонӣ ту дуои чӣ мекунӣ ты худат кӣ вообще ты кунут ҷазираи тра ты худат даҷҷоле ты худат гунаҳгоре ты худат шайтони ты як нокаси пастарини палиди ты куҷо дуо метӣ ман мисоло тувардум ки бародар пайғамбарои худо ин қадар чӣ корои хубӣ мекардан сангшон задан чишон кардан ҳамин гапе ки дар ҳамҷо гуфтӣ ки пайғамбарои худо ин кора мекардан аллоҳ бахшанда ҳамин гапа дар ин байн асоси ҳамин дар чӣ буд ҳамира барои чӣ гуфтӣ инаира мегӯянд ки шуморо ки гумроҳкунандаву аллоҳ истифода барен яъне ки ты гапира мегӯй ки дар бораи динай дар бораи аллоҳай ки дар ҳамуҷа дахолат надора ҳаму гап итра чӣ гуфтесай ту чӣ гуфтестӣ аввал калимата арз кун аввал ту мусулмон ша кунтигита бас кун реперитона бас кунем баъд бихезем гап занем хел реперни шумо бадбахто ку шумо бадбахто ҳама таъму қавм миллат шумо бадбахти ма субҳаналлоҳ аввале ҳаму дандон табра сос ке ҳаму дандон табра сос ке миллионер дидесӣ тра мирғит сукагит то ин имҷара доказат мешавад ки реп кардаву дигараш гуфта ту мара дар назар дорӣ лекин ту ном намегирӣ медонӣ барои чӣ барое ки ту меринӣ ки муҳаммад ҳозир видео накардесай бен нагирем ки видео накуна до муҳаммад ҳозир хаб нест муҳаммад ҳозир кор дора просто мо бренол амитари то накунем бигардем ин амитари дар куни ту мезанам озима ман хоҳари тра медонам хоҳари ту дар куҷо аёли панҷ сутуни исломи субеста яъне ки панҷ сутуни ислома хоҳарира чӣ дар назар дора гуфтанда ман хоҳари тра медонам хоҳари ту дар куҷо аёли панҷ сутуни исломи субеста ба ҳамин кор баробар кардестай ва панҷ сутуни ислома усу мондестай ман хоҳари тра медонам хоҳари ту дар куҷо аёли панҷ сутуни исломи субеста дар куҷо туғурӣ мегира панҷ сутуни язната ту мара номбар кад дар куҷо туғурӣ мегира бародаро шумо просто мара бигӯед ту мара бугу пешат биё ман биём ай пеш қайта гап занам охи ай пеш мегӯ та шумо заи бад кардагием дар ҷони дагием фақат ҳами гапзанитонда ай пеш биё мегӯя татра ай пеш миро охи гап та гуфти да гап ҷавоб гӯ балабол қасам ба аллоҳ балабол ва медонем ки чӣ гуна одамо тез ба аллоҳ қасам мехӯранд қасам ба аллоҳ мегӯяд ту балаболӣ бача яъне ки просто пасзании одамай леки ту пасзанира ба аллоҳ қасам гуфтеси ва инами даҷҷол балаболи қасам ба аллоҳ бодора бародаро ки мега ба аллоҳ қасам ки ин одам муханасай инами мидриса мега ки ба аллоҳ қасам ки муханасай и дар куҷо туғурӣ мегира ҳолон ки ту на факт дорӣ на далел дорӣ на ягон чи надорӣ ки гапира ки дар бораи ҳамин одам гуфтесӣ ки ҳамин одам муханасай ва ту дар ҳамин гап ба аллоҳ қасам мехӯрӣ аллоҳ қасам хӯрдан барои шумо як закуска шидагия дин барои шумо ниқоб шидагия шумо даҷҷолои ҳамин асрен ва чунин покалениҳо чандин та буданд рӯбарӯ омада рафтан мегирифтанд ва ҳамаи шумо ай тай дасти ма гузаштагием ва ту шумо ҳам мегзарен давай панот ба худо таки ба худо хафат мекунам мети хоҳартан онбараш мекунам билад ман нафаҳмдӣ ёра давай панот ба худо мега ба номи аллоҳ хафат мекунам гап далша мега мети хоҳарта билад охи и чӣ ҷумла шид ҷумлара як бор бинем ки дар ҷумла чӣ калимаҳо истифода мешавад ба номи худо ё масхала кард инамира гап ма ҷавоб мегӯям ки ба номи худо ё аз аллоҳ наметарсанд ё дина масқара мекардагӣ инамиёанд инами гапнда ма қасам мехӯрам ва барои чӣ қасам ки фактошон ҳаст шумо худтон дидестин онира ки идриса мега муханасай ба аллоҳ қасам ин факт надора но оне ки ман мегӯям ки ё шарманда кардесиян пас задесиян ба аллоҳ қасам мегӯям ки ҳамин кора кардесиян факт ҳаста дарӣ фактора шумо дидестин мети хоҳартан онбараш мекунам нигоҳ кунед шумо бардора аҳамият битен шумо дар вақте ки пурра гӯш мекунед аҳамият наметен вақте ки мега ки 5 сутуни ислома номбар ка мега хоҳарта биёр битед номбараш мекунам мети хоҳартан онбараш мекунам Да что ты, черт побери, такое несешь? думат кинене бачо як бор калатон як бор кор фаҳмонед думат кинен чӣ намуд гап мезананд ёдамо репер карда те брап падоли ту қатъи ёдам гап задесте ба реп ёдам дахл надора репа ма кардагем ва ӯ барои тасдиқи оне буд ки ман шуморо гуфтагӣ будам ки дар любой соҳа мекашу мепартомтон
любой соҳада дар кор шава бареб ҳам ки унаву шуита рамзия ки хача лақаби рамазон мондагия номи рамазона ҳайф мекна ва ёбрита ана ҳаву ёбрита репер буд ва дар реп натонист муваффақ шуда ва соҳаеро интихоб кард ки халқ ҳурматш карда метавона ва метавона фаҳмидӣ ва ман нишон додам ки одаме ки дар тамоми ҳаёти худам ман як бор ман хондагӣ нестам реп ва ман ягон текста дар болои бит ҳатто нахондам ва ман гирифта дар як муддати кӯтоҳ ҳамин корро ман кардам аз уда зуртар рамзия тулитси мерити гандона гудомлои ангули гули каси да зуруд намераса лезит мекуни гули рамзия рамзия зия типа саводи ба тақвои эротсия думалои беилм неприяди ранги хел думалои беилм ай паша месоза филм думалои беилм ёки думалои хул кофереб када бага месоза филм бузургира дилиси ки чойм мерезан дар чойм бил мешавад Зангна мезанам қати дей фирма чақ мардам фамиди рамзия шочи ки мардам фуратон чақ малнеки пеши халда MC наличка қати MC халда фамиди ва репира ки ма гуфтагиям ва дис буд ҳамун дис матнҳое ки дар ҳамҷо гуфтагиай ҳамаш факт далел як ҷавобномаи дига ба шумоай тамоми гапу корҳои ҳама корҳое ки рафтагиай яъне ки шумо дар як мисраш ошибка ёфта наметавонед Учек данал дора, фикр банал дора, умуло гап дора, на ин ки амал дора, лангули хал дора, корио, бола жата хал дора, эзем да футбола. Ма кашида сар метам, у гарадар метам, до руис яху, дарди сар метам, у беби я паникара тоқах, коверадит, акли мара гум назад хоҳарак, мақли тори, қатитон паланга, меҷушида наҳанга, вути тапидан да реклама, утанган, ҷам доран танга, кашонда суми колияра дил, буронаи суми колия додан долияра. дар як хаташ ошибка ёфта наметавонед ки ҳамин хат дурӯғай чаре ки дигар репро мебурояд мисол иша пас мезана ай ҳаво гап мезана ма фалон мекунам тамекунам таре мекунам дар уҷо хеле нест дар уҷо ҳар як кори шумо аз таҳдид кардани аз тӯҳмат кардани ма то суми колияра ҳамаш факт далел қатъия уам як ҷавобномае ки ба стили реп барои он хотире ки ёбрита репер буд рекламаш накард тамом билет конкурс боз накард Dilim mesuzа киши мора медуза я пай рамзиамо пас кадай туза мега пули конкурс не у пули реклама буда ёб ти палки брат мар будан ким буда ёбур ба он хотир не ки у марда шумо ҳар дата лесбиянкаин дама доран қасди дугонаи замона ду мужики ришаки неки фили занона таки ба худо хафат мекунам мети хоҳартан онбараш мекунам Блядь, бои ақл, бои саводу, бои гапзани пе ҳавои, блядь, фу. Действительно, ёра касе ҳам совет додагие ки гуфтагие ки и калай пуштон қати. Чӣ хеле ки ҳамун риштона мондаген, ҳамун қадари дига дар дуруни калатон просто пашми дига дар ҷони мастон. Қати Муҳаммад набуроен эфир ки дар кунтон чӯ мезана гуфтагиантона. Шумора ин эмихе совет додагиан. Охи и гапзанира бин и тарзи суханронира бин и факт далеҷоя бин и ту куҷо қати ма мебурой паният наиш иш паният на барои чи ту намебурой ягон сумаву хонаактон роӣ ки фаҳмидӣ охи дар хона ё ту чӣ кор доред тера гап задеса дар бораи як темаи дига як темаи дига гап зад пад и уровни як фаҳмиши кур саводӣ беақлонагӣ тера дар бораи тут гап задеса ту дар бораи теша гап мезанӣ теша дар кунуд эй мара гӯш кӯ ту чӣ хел мардаки гоҳ аз колия мегирӣ гоҳ аз иҷа мегирӣ гоҳ аз уҷа мегирӣ гоҳ аиш мегирӣ гоҳ аиш ту чӣ хел мардаки гоҳ аз и гап мезана гоҳ аз у гап мезана ба он хотире ки ту ятша ҷавоб наметӣ мегарда ушта мегзара ва иш ҳам айоне ки аиш ба иш мегзара и Муҳаммад нестай и шогирдша и ошибка ияй ман бошам ба як савол дар куну чӯ мезанам ҳозир ман ислом қати гап занам ту аз ислом гирехтӣ иш қати гап занам аз иш гирехтӣ ва димаш ки мега ки ислом гирехтӣ и ислом нагирехтӣ ту гирехтӣ тура вақте ки 5 туни ислома гуфтан номбар ки надонистӣ хита 18 ним тов додӣ дак шумо хар бестин фарро блядь гап табза буд ки ман гӯш мекунам баъд гап мезанам гӯш ки окей тамом тоз мара гуфтесай ки ту аз аввал намондай у марам ҳатто дашном кардинесай у рамазон холик па дашном кардагиай яъне ки
рамзияро одам даштном кардаги буда ям одаме ки ту видео кардиша так дар ҳамон видео гуфтесам бо дари видео гуфтесам ва та идрисам дар ҳами кор гунahkor кардаеси ки пишти гирифтагия яке ма дар киҷо пишти еврея гирифтам як факт биёр ки пишти гирифтагием ё ма ё ки идрис як факт биёр твар сука последний кунте як факт биёр ки ма ё ки идрис пишти гирифтагием дар ҳамон видеое ки ман барои ҳамаи одам кардагем бин ки ман чӣ гуна суханои қабеҳ гуфтагим одама бародарота то 13000 киштем тай хоб кардем анакир лаззат буд марҳамат гӯш кардем бародари азиз гӯш кардем оқсили беақл аввал да инаи чочои кишкаблуд баъд да ақли айзанак да кӯтаи тада анай тарафта ма тарафдорум ва як чиз дигаш бо намераста ки ира ма дариҷа меёрум аргументировать кардани неправ будани ҳамун шахс яъне ки якум ин да насиҳат умуман дар кор нест и одам да барои чӣ хотир ки и аллакай имон надорад яъне ки гуфтан дар кораиша ки занера ки дар пеш мондагиай синоша покиза намоиш додагиае ки мақсад бинен чӣ хелияй аз чӣ хотир мо фикр мекунем ки и заншай ба хотири оне ки дар пешаш кӯдакай кӯдак мақсад ай хоҳараш нестай ку мисол и хоҳарша ку хоҳари хича ё ки апай хича ё ки не подожди мусалмон ин кора карда наметавонад правильно хоҳари хича бираса ё ки қати хоҳар апай хидаш ховухез кина правильно ира шахси мусалмон намекуна барое ки ин дар запретҳои исломай дини исломай а дар запретҳои иё нестай чунки иё дар ҳамун намуд мавқеи зиндагӣ мекунанд ки ё метавонанд ки мақсад да ҳатто занои худшона бо дигар ҳамсоя бо дигар рафиқошон иваз кунанд ё ин ки якҷоя як зану як мард зану шавҳар мераванд зану шавҳари ҷураш меояд дар як ҳуҷра медарояну ҳар чоршон футбол бозӣ мекунанд чӣ хел ма пушти гирифтагӣ ва ман тара хушруак ба забони тоҷикӣ гуфтам ки ҳама ҷоҳое ки дашно мекард бояд запикат мекардӣ бале бардор шумо хостем ки давоми ин видеоро бинен лекин ба хотири оне ки давоми ин видео дашномаҳое дорад ки шахси мусалмон таҳаммул карда наметавонад ва аз гузоштани чунин видео ки паёнбар мона аллоҳ мона дин мона ва китоби муқаддас мона шунидани ин ма фикр мекунам ки худаш ба ғайр аз оне ки гуноҳай бо дар як аз дига пешниҳод кардан ки чунин дашномаро бишнава яъне ки одам ҳамин хел аста ки вақте ки як чиза мешнава ба тарзи автоматӣ аз дурун такрор мекунанд одамо худшона сахти бад гунаҳгор ҳис мекунанд ва гунаҳгорам мешаванд ва ҳамчун мо ҳам гунаҳгор мешавем вақте ки чунин кора пешниҳод мекунем ман дар бораи ин коро баъдан гап дорум лекин як чанд суханое дорум ки дар ин видео мегум раст ки ман ин дашномаро ҳамаша нишон надиҳам сабаби ин видеоро гузоштан дар чиай ҳоло шумо мефаҳмем ки ман дар ин видео чӣ мегум ва видео ба кӣ адресоват карда шудагиа чӣ хеле ки навози матра дидӣ ки ҳамин ҷоҳош запикат кардагиа барои чӣ хотир барои он хотире ки як одаме ки мешнава мефаҳмад ки ҳамҷа дашномае 100% ҳам ҷое ки ман запикат кардагиам мефаҳмад ки дашномае ҳатто агар ман дашном накунам запикат кунам хиёл мекунам дашномае ту метавонисти ки наоборот ҳамура мисол боя бора бо бадтар нишон бидӣ ҳамин запикат кардагиёро қатор акш кунӣ ки ҳаму дашном кардаистай гуфта ҳама мефаҳме ки дашном кардаистай но ту чӣ ба гирифта ҳамҷоро монди гап дар ин намебуд ту просто мардак мешидӣ мисол мужик мешидӣ агар мебиромадӣ мегуфтӣ ҳо бардор ман хато кардам бахшиш лекин ту биромадӣ чӣ гуфтӣ сем шарипов ман тура дуо мекунам даҷи иди на ту ки твар бля дуо мекунӣ тамом кардӣ брат худ тера бо брат мегӯӣ идрис ҳам сара вайрон мекуна тамом кардӣ брат мега занака чӣ хел ту брат мегӯӣ ӯ то ошто ки риш дора маъноро надора ки мардака канчта юрстам риш дора ма дар киҷо пушти еврея гирифтам дар киҷо анака аҳамият дин бо вақте ки ман дар боло гуфтам ки ино қасам мехӯранд қасами дурӯғӣ ба аллоҳ и дина шарманда ва мазхара кардагиам мега ки қасам ба аллоҳ ки ту пушти еврея гирифтеси ва як чанд бародар гуфтанд ки яъне ки отказ кардаи аёне ки гӯё ки мара нагуфтае ки пушти еврея гирифтам гӯё ки ҳамин гапа нагуфта бошад шумо бидуроен дар ҳамон видео тамошо кунед ки мега ки тура мотиватсия додӣ хести зидди ман видео кардӣ дар видеош ҳастае агар набрида боша агар брида боша ман дорум дар иҷа бо ҳамин гапа бо такрор кардаистай ба аллоҳ қасам хӯрдаистай ки гӯё ки идрис пушти ӯро гирифтагӣ боша яъне ки ба ғайр аз оне ки ин гап дурӯғай
бо ин гап онеро нишон медиҳад ки аз ҳамун еврейда яъне ки аз ӯ дам невози бо гап метавонанд тобутанд аз любой еврейда ин ҳами одам бадтара хати рамзияш ман ин гап доказат мекунам факт мегум факт первый факт то и қадар вақта чандин фактҳо будак дар видео агар нафаҳмида боша ина факташ Сын Идрис меяд ки ба Аллоҳ қасам ту пишти еврея гирифтӣ ҳамин гап дурӯғ яъне ки одам дидаву дониста ба Аллоҳ қасам мехӯрад ин аз чӣ шаҳодат метавад аз оне ки одам аз Аллоҳ наметарса факт шида ки аз дируда бадтара ман гуфтам тӯҳматаш кардӣ не бес ман гуфтам тӯҳматаш кардӣ медонӣ барои чӣ нигаҳ кун майл агар тира тӯҳмат беҳисобӣ гӯш кун инаиҷа ошибка Идрисае ки мега ки майл агар тира гуфтан дар кор нестае ба ҳами гап меҷиқан яъне ки ту утра ход додестае ки ҳамун гапша бигзарона ту хули мегӯй ки хоб та агар тӯҳмат беҳисобӣ ман гуфтам ки барои чӣ ту полни видеоро намондӣ ба ӯ хотире ки ту як явро хеси акира Аллоҳ таоло худаш ҳукми ҳар каса худаш мебурад ман ҳақ надорам як тира мақсад кофират бугум ёки ҳақ надорам як касигар як чиз як бугум инами ту фиръавнӣ инами ту аз фиръавн да бадтари инами ту момаи лангулӣ қати рамзи ортиқова аз фиръавн да бадтарин нигах кун дар чӣ ман савониматса кардам қавми лут дай мара доказат кун дар чӣ ман савониматса кардам нишон додам не нишон додам мега нишон додӣ ах наметад ки маккаи километра нишон додам Идрис амаладес ҳамҷа қайд кардӣ мега ки нишон додам мега не нишон надӣ аз худо наметарсӣ мара нишон метӣ яъне ки одаморо бинен ки чӣ хел гапа тов метан чӣ хел одам да гап бор мекунанд мега нишон надодӣ не ки аз худо наметарсӣ мара нишон метӣ ту забони модарирам агар дар мактаб хондагӣ набошӣ ҳамин забони кӯчагӣ қатъян понятнияе ки ту даже грамматически ошибка усубеста хай ту агар грамматикаро нафаҳмӣ ақлӣ ту бояд бифаҳмӣ ки ту чӣ гуфтестӣ мега нишон надодӣ лекин Аллоҳ наметарсӣ ки мара нишон метӣ ту ебанутӣ блядь ахуд можно дай тема бой мети по-любому агар дар кор шава ман 4 та камерае ки агар дар кор шава ман 4 та камерае ки ҳастай дар тори сарам мегирем нишон метиҳам нигах ки не ки агар ки бисёри бад нар нести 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 гуфтӣ модар марасидӣ хоҳар марасидӣ модар марасидӣ хоҳар якум та ҳақорат кардӣ ман гуфтум ки ай ислом ту гап назан гуфтум ада барое ки як нафаре ки худаш илми динӣ надора як нафаре ки худаш илми динӣ надора як нафаре ки як нафаре ки худаш як нафаре ки худаш илми динӣ надора як нафаре худаш илми динӣ надора ма позволит намекунем ки ӯ ма дар ислом амри маъруф кунад конечно ту бояд дар ислом гап назанӣ на ту на рамзият шумо бу намебаред на ислом бояд гап назанед шумо дар асоси гапҳои гуфтагии худтон бояд гап занед ҷавоб гардонед ту ира ки савол метавонад ки 5 стуни ислома номбар ки ҷавоб дода наметавонӣ ту куҷо дига айдин гап мезанӣ дар куҷо ма пиши еврея гирифтам ку ҳозир ку чӣ гуфтум ман нигоҳ кун мега пиштиша гирифтӣ мега дар куҷо гуфтага мега ҳозир дар куҷо мега гуфтӣ ки видеоша дар консерт намондӣ тӯҳмат кардӣ мега дар куҷо гуфтум тӯҳмат кардӣ мега ҳамин тӯҳмат мешавад ту ебанутӣ нестӣ не ту реально далбаёбӣ албатта ки шумо ба и доништон шумо ба и тарзи гапзанитон вообще да уровни наместен қатъи масштаби бурои нефир гапзанед иш понятное шумода кадом одаме ки шуморо савед додагиай хеле ҳам умнияй хеста суханронӣ мара ва суханронии шуморо тамошо карда шуморо гуфтагиай ки ҳам петактона биҷиқин и Идрисай қатири хеле мерава ба дар як видеои 5 минута дар 4 тема гап мезана ман дар як тема 1 соат дар чӯ мезанам ман гуфтум тӯҳматаш кардӣ не ман гуфтум тӯҳматаш кардӣ гапҳоеро ки ман задагиям гапҳое ки даҳани ман ҳастанд тамвора бугӯ ман гуфтум ту тӯҳматаш кардӣ не ман гуфтам ки ту ҳамон одама тӯҳмат кардӣ
من ترى سوال دادم ای بس تو سوالا اگر گوش کن گوش که بدبختی به ناموس یمره تو در اینترستی نباشه برای چی گپش میزنی؟ میدونی برای چی؟ بگم برای چی؟ برای که یکم تمایی که شما سر کردن ای پشتی همون تما را از بار کردن در یوتیوب شما خبر داشتن همین تما یوره بود ба хотири чӣ кардӣ кора ту ба хотири чӣ кардӣ бубуро дар Муҳаммад Шарипов ҷавоб дӣ агар ки бугӯӣ намеринӣ фаҳмидӣ не ки ту меринӣ ту наметавонӣ наринӣ барои ки барои чӣ барои ки ту меринӣ ای پای با تورات شما اشتگی برای تورات که او کمه در رسیه ندارین ایمان سرای در بدن تو نیست ناموس سرای در بدن تو نیست به ناموسو ایمان داری؟ الحمدلله 5 ستون اسلام هم بر که 5 ستون اسلام پدنالت اول کلمت عرض که پدنالت اول تو مسلمان شو بعد بیا قتیمه گفته ما الحمدلله مسلمانو میگم 5 ستون اسلام هم بر که تو گفته که ما ایمان دارم مرا به ایمان برآورده سی 5 ستون اسلام هم بر که дар бораи эмону номус имена шумо гап назанен ту қати рамзият шумо гап назанен дар бораи эмону номус чӣ намуд шумо номус надорен чӣ аз ҷиҳати хитон чӣ аз ҷиҳати одамгарӣ чӣ аз ҷиҳати дин бироен қатимаи эфир ман шуморо доказат мекунам ки чихе шумо на эмон дорен на номус дорен на ҳичӣ и гап аз зидди дига кас нагӯ биро қатимаи эфир ман тро доказат кунам чихе надорӣ ба ғайр аз они надоштан шумо душмани динен шумо душмани динен ту рамзия ва лангулӣ ҳарди ту душмани динен ҳарди ту даҷҷоле ҳастен ки дина дар рӯтон ниқоб кардагиен ва суми халқа хӯрда гаштен чӣ хеле ки ман дар гапам гуфтам бироен ҷавоб буген талаб дори ай ман ки ман ҷавоб бугум дар гапам ҷавоб мегум эфир бироен қатима 2 ба 1 3 ба 1 10 ба 1 муллоотона устодотона рамзият дори ку устод вайора бигирин ҳаматона ҷамъ кунин ҳама каса ман худам тоқа қаттон эфир мекунам и дар куҷо туғурия 5 stu ислом мега номбар ки мега аввал калимата тара савол додан номбар ки барои чӣ хотир барои он хотире ки шумо аз дин гап мезанед фаҳмидӣ шумо зидди одамое гап мезанед ки як кас мусиқӣ карда як кас реп карда як кас дига кард мебурем фаҳмидӣ шумо хитона ҳамин хел одам нишон метиҳен ки одам бина мега мулло ай одам неку богашта бо мегем мулло ман нестам вақте ки мулло нестен ине хеле ҳай накунен ман як каса нагем матра дуо додам як чиз дига кардам фаҳмидӣ ина ман одами ҳичира намедонам ягон чӣ маълумот надорам вообще одаме ки ҳичира намедонам шумо одамои доно аз ҳама тарафа ман одаме ки ягон чиро намедонам қатима чӣ ба меринен гап занида ман ягон чиро намедонам ягон вақтам ман худмат дар ягон соҳа ба саводу ба вай нагирифтам ягон вақт ҳама дорам ҳамин хеле видеое ки прикол карда гуфтагим ки ман синфи ягам рафтагӣ нестам ва бибуроен қати чунин одам гап занен ки синфи як рафтагӣ нест меринен қати шогирдои ман мебуроен нигоҳ кунен ки ман имон дорам мара бе имон бировардаси 5 сутуни ислома номбар ки мега 5 сутуни ислома номбар ки мега ман и гапа дар мусалмон ҷавоб метам якумаш дар куҷо омадагие ки ту бояд и гапа дар мусалмон ҷавоб битӣ якум дуюмаш ки ту аз куҷо медонӣ ки одам мусалмон нестай сеюмаш лаънат фиристодан бар як одам чӣ гуна ту медонӣ вабше худат адрес атим ме тохи миёй тепача меси ме тохи заибат кардагиен серьёзно қати ҳами адрес қати каси гап мезанад адресате охи шумо пад кунтен чин адресате қатиш гап задеси дар тема чи адресате гӯй ки ман вомехӯрам
فقط разговора دیگه میکنم قبل است بیرون پرس قطع گپ زنه اگر ما در جای همین ادریس در مسکو هم بودم اینه می تا آدرس تی میگفتی می اومدی پیش ما دستی استیستونه می اومدی پیش ما مثال چی گپ میشید وقتی که پیش اومدی زورواری ختم میشه جنگی هموطن میشه شید بوچید با ما دوام میتمشه با ویدیو ما با ما دوام میتم برای که سوالی که در اینجا دادگی مثال اگر من قید هموطن با بخرم ما در کنیتو چو میزنم با همه 32 کیلو بدنم ایش فکت بعد ای با سوالی ما ادکریت با میبرم در یوتیوب میگم ببر جواب گو یعنی که تو که آدم پرابلمتون در گپ شدگی در یوتیوب شدگی تو میبری از پیش میگویی این سوالی تر نمیکشه تا از روی نیستی که آدم با ترزانی بگویی که شتا بزنک تبیگی آدم زنک شب بگیره همین لبو آدم برنامه‌اش باشه حتی اگر زوری تو برسه با هم آدم هم خیلی کلیش تشکنی و افترانو خب نمیکنه و تو در نزد آدم میبری چیکار میکنی میگویی من رفتم ادریس زدم چی تی پد زور شدی تو در گپ جوابتی مثلا خلقی ما است که میگم مردک لاو زوره نو خیلی مالیش در شما دخالت نداره و خیلی نو سراب مردکی دارین کو ریش دارین کو مومای ما هم ریش میبرو وردک برایم خاطر مثلا مومای لنگولی میگم میاد میگه با پیش میرتی اگه بختری گرینی تو با سر یک برادر دیگه تو آدم روی میکنی تو خودت کی وبشه شما پروستا خوی باد کردگین شما دچو آدمی پستین که اگر شما رو لجامتون نکشن شما کم ترک نمیخلی غیرت و ولست و کم ترک امکانیت داشته باشین کو شما خلق میگوین ای دروگو کسیوچا لوبویت تامگم لوبویت تامگم سریوزنا دگپ جواب میگم اگر شما را ولست بتن شما خلق میگوین دروگو کسیوچا لوبویت تامگم لوبویت تامگم ما اچاد نمیسپارم در یگان کس اچاد همه سیستم را میسپارم او داوجه کلینت های میاد پلشا گرفتگیم میاد چیز شا میگیره میروه ات کاری ت میگی که من الحمدلله مسلمانم من پای با تورات شگیم 5 ستون اسلام نمبر که بعدم برم دندون مساس کنم کاری تو چی با دندون من تا ایت من نگریز بلد ایچ خیلی گپ زنیه با همه چه زنکو گپ میزنن این قدش دیگه تیمار گپ زنه میگه برات دندون تاسوس کن بلد لوای تر میگه زاخی تیبه که کار راز نیست بلد دندون ایچ خیلیه خرشو بیست اوخی میگه تر بطر برادر میگه تو کی زنک برادر نمیگن خواهر یا که اپا میگن کنته گره نی ویدیو امات سنالیه اوازی پولین خیلی گپ زنده میشوده اگر شاو سیوم که ازن برداشته باشم بدونید ساعت در لندن یکی شبایه شاو اگر دیگه بگه که طرق پرق منشه داد بزنی داداینت یاگون چی نیست داداینت فقط حرام و غلیزی و اینمی ای دروگو کسیوچا لوبویت تامگم لوبویت تامگم رفته سرنه یا اون کسا فوشیدگی داداینت داموه تموم داداینت چه؟ ایدن بی من نشه در کار شما با اون جا تمیام میایی مرا چکار میکنی؟ سوال تو ده خیلی نوازی میاوی چی کار میکنی چی کار نمیکنم خیلی چی با میاویشه چی در کاره همیره میاو مد و میگه برای چی اتک ده هیچ کارش که نکنی میفهمونم خیلی فهمونشه با تلفن ای پیش ای تلفن چی فرقیه داره ظلمش میکنی پوچر که ظلم میدونی نه برای داره چی گونه آدم هن ایمانت ضعیف است از خدا سری ترس نداری از یوره پشتیگیری داری دا کذات که یوره پشتیگیری کدام ترای ایمانت بقوته ترای ایمانت بقوته که وقتی که ویناواتی با کلا نمیگیری و در آدم ظلم میکنی آدمی که از خودت در قوا آزمایی پایان تره تو ایمان داری این معنی ایمان داشتن تره نشان میده ای دروگو کسیوچا لوبویت تامگم لوبویت تامگم در کجای اسلام زورواری گفتگیه
дар куҷо дини ислом зулм кардан гуфтагӣ? як касалати кӯб кардан гуфтагӣ? дар куҷо? ва ту ин одама ба ҳамин таҳдид кардааст ки ман айтра пеш меом чикор мекунам. ту худат ки ва тра ки ҳуқуқ метаги як каса лаънат фиристӣ. ки ба ту ҳуқуқ метаги як каса лаънат фиристӣ. ки ту вабши худат ҳозире бардор дар канали Идрис Қаюмов. мақсад ҳамин видеоро бе абзори ма мақсад пурра тамошо кунем ки чӣ хел гап задагиян ва дар оҷа бисёр хубтар бисёр панятар мебинам, барое ки ман иҷа гузаронда ҷои махсусе ки ба худам дар кор буд ва фикрҳои худам мехостум бирасонам, ҳамаро гуфтум. дар пеш шуморо проектҳои нав, видеоҳои нав интизорай. ҳеҷ вақт роҳ афтода нашин, ҳеҷ вақт фикр накунем ки Муҳаммад Шарипова киштиян ё ки ягон гапи дига шуда ё ки таҳдидш карда ё ки ягон кори дига кардиян ва хаб карда. Муҳаммад Шарипов хаб накарда. дар видео лайк амонин. ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Ton palanga imagine shida nahanga Uti tapitan da reklama utanga Jam doran tanga kashonda sumi kolyara dil Poronay sumi kolya dodan dolyara